Ҳамаи шумо бандагони хуби Худо, бандагони неки Худоро ба ин рӯзи саид, ба ин рӯзи бандагии Худо табрик ва таҳният мегӯям ва аз Худованди Зулҷалол ва Икром хоҳон ҳастам, ки Худованд ин намозро аз ҳамаи мо бандагонаш қабул бигардонад ва аз Худованди меҳрубон хоҳони ӯ ҳастам, ки дар ивази ин қадар неъмате, ки барои мо бандагонаш насиб гардонидааст, мо бандагонашро шукргузор бигардонад ва аз Худованди меҳрубон хоҳони ӯ ҳастам, ки Худованд ҳамеша моро дар итоат ва ибодати худаш нигаҳ дорад ва ибодати моро холисона аз барои зоти худаш бигардонад ва Худои меҳрубон барои мо чунон тавфиқе диҳад, ки ҳар амал ва ҳар ибодатеро, ки анҷом медиҳем, хос барои ризои Парвардигорамон бошад ва аз Худованди меҳрубон хоҳони ӯ ҳастам, ки Худованд дар дили мо бандагон он орзуҳову он умедҳои неке, ки вуҷуд дорад, бо фазлу карами худ бароварда бигардонад. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، آمين يا رب العالمين. Бародарони азиз ва гиромӣ, ин ҷумъае, ки алҳамдулиллоҳ мо шумо ҳаёт ҳастем ва дар ин соатҳо мо шумо дар баробари якдигар қарор дорем, як соата суҳбате, ки мехостам дар ин соат ба гӯши шумо расонам, агар Худои меҳрубон барои мо муҳлат диҳад, агар Худои меҳрубон ҳама гиреҳҳоро аз забони мо кушода бигардонад, ин ҷумъаи мо ибодат бояд хос аз барои Худо бошад, ибодат барои ризогӣ Аллоҳ субҳонаҳу ва таоло бошад. Чӣ гунае ки ман дар хутба аз сураи муборакаи Байина хондам, мухлисина лаҳуддин, ишора ба он аст, ки мавзӯи мо шумо ва дарси мо шумо ҳар як амал ва ҳар як ният хос барои Парвардигор бошад. Пас мо иншоаллоҳ дар давоми ин суҳбатҳо аз маънои ихлос, аз маънои мухлис огоҳ мешавем ва дар ин давом аз оятҳои Қуръон ва ҳадисҳои Расули Акрам огоҳ мешавем, ки агар ибодатҳои мо хос барои Парвардигор набошад ва фақат барои ризогии Парвардигорамон набошад, оё ин ибодатҳои мо дар пешгоҳи Худованд чӣ қадру чӣ манзилате дорад, иншоаллоҳ огоҳ мешавем. Бародарони азиз ва гиромӣ, пеш аз оне ки ман суҳбатро оғоз намоям, мехостам як чанд мисраҳои хеле пурмазмуну пурмаънии бародармон, ки алҳол дар қайди ҳаётанд, бо номи ҳузурӣ тиловат намоям ва баъдан, Худо хоҳад, موعظه را من برای شما آغاز می نمایم و در حق آن برادرانی که امروز در این شهر کولاب خیلی آسیب و ضررهای زیاد دیدند که به همگان ما و شما شاید الکی گوش زد شده باشد، خداوند مشکلات های آن برادرای عزیزی که امروز از این آبی که به کوچه و خانه و مسجدهایی که داخل شدند و هر ضرر و زیانی که بالای این بندگان آمده است، خداوند اولا صبر را برای این بندگان نصیب بگردانی و همه آن ضررهایی که بالای این بندگان آمده است، خدایا کفارت گناه ایشان بگردانی و هر تلفات جانی که شده باشند خداوند روحشان شاد و تلفات های مالی که شده باشند در عوضش خداوندا برای این بندگانت از مال دنیا نصیب بگردانی. آمین یا رب العالمین. حیف از این عمر که به یاد خدا می گذرد، حیف از این عمر که به یاد خدا می گذرد، که همه روز بسد جرم و خطا می گذرد. عمر هر آدمی گنج است که شرحش نتوان، حیف از این گنج که بایا و هوا می گذرد. روز آخر که خدا حاصل عمرت طلبد، اندر آن روز چی گویی که چیها می گذرد. شیخ و ملا و یا مفتی و یا قاضی شهر، کاروباری همه با روی و ریا می گذرد. نیز پوشیده حضوری به خدا سر همه، نیز پوشیده حضوری به خدا سر همه، عالم است هرچی به خاطر همه را می گذرد. برادران عزیز و گرامی، کتابچه در دست دارم به نام حضور دل که تخلص این بنده نیک خدا که این جناب به نام ملا نعمت الله است که من این با این داملا در سفرهایی که به ناحیه عینی داشتم که یکی از деҳаҳои хеле дурдасти ин ноҳия ба номи Дарғи Шариф буд, унҷада бо ин домло Неъматуллоҳ ки аслан мегӯяд худи зодаи Дарғ аст, вале алҳол дар Масчои Нав зиндагӣ мекунад. Хеле одами пири хираде ҳастанд, бисёр одами табарруканд ва аз рӯи мисраҳои шеърии эшон мо бо ақлу бо заковату ба донишу бо фарҳанги эшон албатта дарав шиносоӣ пайдо мекунем. Худованд ин домлоро умри дарозу тани сиҳату ва ҳамеша дар хизмати дин ва муслимин худованд нигаҳш дорад. Бародарони азиз ва гиромӣ, хеле суханҳои баланде, хеле насиҳатҳои неке, ҳар кас ки насиҳат зи азизон накунад гӯш, бисёр бихояд сари ангушти надомат. Бародарони азиз ва гиромӣ, насиҳатҳое ки эшон карданд, агар мо бо гӯши дил, бо гӯши ҷон агар таваҷҷӯҳ надошта бошем, бисёр бихояд сари ангушти надомат. Оқибат барои мо ва шумо ин пушаймониҳо меорад, вале пушаймоние ки баъдан ба зеҳни мо биёяд, ба фаҳми мо биёяд, он дигар ба ҷони мо ва шумо чизе наф намерасонад. Ҳазрат мегуфтанд: ҳайф аз ин умр ки бе ёди Худо мегузарад, ки ҳама рӯз ба сад ҷурму хато мегузарад. Бародарони азиз ва гиромӣ, умрам бисёр як неъмати болоест. Ҳатто бинен, Расули Акрам саллаллоҳу алайҳи васаллам дар ҳадисҳои муборак мефармуд: ла ятаманна аҳадукум алмавт. Ҳеҷ вақт шумо маргро орзу накунед. Ҳеҷ вақт нагӯед ки Худоё умри маро кӯтоҳ бигардон, Худоё ҳамин умр барои ман лозим нест, Худоё рӯзҳои ҳаёти маро қатъ бигардон. Ҳатто паёмбар гуфтанд таманнои ин гуна ба сӯи Парвардигор ҷоиз нест, зеро имма муҳсинан фалааллаҳу яздад. Зеро агар Худованд барои ту феъли хуб дода бошад, барои ту фаҳмиши хуб дода бошад, то рӯз ба рӯз некиҳот зиёд шудан ки гирифт, ҳамон қадар маҳбубияти ту дар назди Парвардигор боло шудан мегирад, ҳамон қадар қадр ва қимат ва мартабаи ту дар ҷаннати ҷовидонӣ боло рафтан мегирад. Лекин ҳазрат гуфтанд ҳайф гуфтанд бар ҳамон умрҳое ки ин қадар арзиши гароне доранд, ин қадар неъмати ноёбе ҳаст, вале бе ёди Худо мегузарад, ки ҳама рӯз ба сад ҷурму хато мегузарад. Вақте умр ва ҳаёт ва соатҳое ки бо ҷурму бо хато гузашт, мо агар ба ин гуна инсон ҳайфи ту ҳам гӯем, ҳаққи мо меравад, ҳаққи мо намеравад. Умри ҳар одамӣ ганҷест ки шарҳаш натавон, ҳайф аз ин ганҷ ки бо ёву ҳаво мегузарад. Рӯзи охир ки Худо ҳосили умрат талабад, андар он рӯз чӣ гӯӣ ки чиҳо мегузарад. Ҳазрат моро бедор карда истодааст ки мақсад пеш аз оне ки Худои бузург шуморо аз ин ҳаётон мепурсад, ла тазулу қадама абдин ҳатта юсъала ан умури фима афно. Пеш аз оне ки моро Парвардигор мепурсад ки ин умрро чӣ гуна фано кардӣ, ин умр қатъи чӣ гуна муомила кардӣ, пеш аз оне ки ту мавриди пурсиши Парвардигорат қарор гирӣ, ту ба худ биёву ту ақлу заковату фаҳмиши худатро дар кор дарор. Вале ҷаноб мегӯяд шайху муллаву ё муфтиву ё қозии шаҳр кору бори ҳама бо рӯю риё мегузарад. Бародарони азиз, агар саркардаҳоро ҷаноби ҳузурӣ номҳошона гирифта бошад, чӣ аз шайхҳои мо, чӣ аз эшонҳои мо, чӣ аз муфтиҳои мо, чӣ аз қозиҳои мо, агар ҷаноб ёдовар шуда бошад ки корубори ҳама бо рӯю риё мегузарад, кори эшон ҳама худнамоист, кори эшон ҳама аз хулус, аз ихлос, аз ризогии Парвардигор холӣ бошад, ин маънои умумам дорад. Бародарони азиз ва гиромӣ, агар ин саркардаҳоро коршон агар холӣ аз ризогии Худо бошад, ин хеле мусибат. Вале вақте ки дар омма ҳам ки ин беморӣ сироят кард, пас ҳоли мо ва шумо дар пешгоҳи Парвардигор хеле табоҳ аст. Аз Парвардигор хоҳони ӯ ҳастем ки Худованд ибодатҳои моро аз риёву аз ширку аз худнамоиву аз худситоӣ худованд холӣ нигаҳ дорад. Имом Ғаззолӣ раҳматуллоҳи алайҳ дар китоби худ мегуфт: ҳама ҳалокшудагонанд магар олимон, ҳама мардумон ҳалок шуда ҳастанд магар олимон, ҳама олимон ҳалок шуда ҳастанд магар омилон, ҳама омилон ҳалок шуда ҳастанд магар мухлисон. Бародарони азиз ва гиромӣ, ҳазрат мегӯяд ҳамаи мардум ҳалок шуд магар олимҳо ҳалок нашуданд. Бубинед, ҳамаи олимҳо ҳалок шуданд магар омилон ҳалок нашуданд. Мурод аз омилон кист? Ҳамон олимоне ки дар илми доштаи худ амал мекунанд. Дар давом чӣ мегӯяд ҳазрат? Ҳамаи омилон ҳалок шуданд, яъне ҳар касе ки имрӯз пойбанди амал аст, амал мекунад, ҳаракат мекунад, итоат мекунад, ибодат мекунад, ҳалок шуданд мегӯяд. Кадом? Магар мухлисон, магар касоне ки ибодатшон хос барои худо бошад. Мурод агар ибодати мо хос барои худо набошад, агар ибодати мо холӣ аз ёду аз ризогии худо бошад, пас ҳазрати имом Ғаззолӣ гуфтанд шумо аз ҷумлаи ҳалокшудагонед. Шумо дар ин ибодатҳои худатон ҳеҷ нафъе, ҳеҷ фоидае дар пешгоҳи парвардигор намебардоред. Ояте ки ман барои шумо хондам: ва ма умиру илла лияъбуду ллоҳа мухлисина лаҳу ддин. Бародарони азиз ва гиромӣ, худованд мефармояд мо амр накардем шуморо эй бандагон, магар амр шудед шумо фақат ва фақат барои ибодати ман. Чӣ гуна ибодат? Илла лияъбудуллоҳ, ман шуморо мурод офаридам, ман шуморо аз як дунёи нестӣ ба дунёи ҳастӣ овардам то ки маро ибодат кунед. Бародарони азиз ва гиромӣ, худованд дар сураи Зориёт ҳам ва ма халақту лҷинна валинса илла лияъбудун мегӯяд. Мо олами ҷин офаридем, мо олами инсон офаридем. Барои чӣ? Лияъбудун, то ки маро ибодат кунанд. Яъне мо барои бандагии парвардигор офарида шудем. Қуртубӣ дар тафсири худ дар зери ин сураи, ин ояти аз сураи Зориёт ки ва фи анфусикум афала тубсирун, эй инсон дар нафси худат назар кун, парвардигор мегӯяд ҳазорҳо дастгоҳҳоро ман дар вуҷуди ту офаридам, ҳазорҳо дастгоҳҳо. Дар зери ҳамин оят имом Қуртубӣ мегуфт ман тафаккара, ҳар инсоне ки фикр кунад, як тафаккуре кунад, як андешае кунад, аннаҳу хулиқа лилибода, ҳамта як худша мега бо чашми хирад нигоҳ кунад, бо ақли комил нигоҳ кунад, яқин медонад ки вай барои ибодати парвардигор офарида шудааст. یا ابن آدم انما خلقتک للعباد فلا تلعب. خدا در حدیث های قدسی هم می آید ای فرزند آدم، من تو را برای عبادت خودم آفریدم، تو عمرت به بازی نگردان، عمرت به بازی نگذران. پس ما فهمیدیم که ما برای عبادت خدا هستیم و عبادت برادران عزیز در 300 جای قرآن و حدیث های صریح از پیامبر گرامی فقط عبادت خاصه خدا باشد. انسان عبادت چی معنی دارد؟ عبادت بندگی، پرستیش. انا همون بندگی و پرستیش باید خاص پروردگار باشد. کسی در عبادت پروردگار شریک نباشد و عبادت فقط برای رضاگی خدا باشد، برای داناندن کسی نباشد. کسی را در عبادت خود شریک کردن نباشد یا در عبادت کردن خود یگان میل و یا خواهش نداشته باشد. حتی برادرای عزیز در زیر تفسیر همین سوره بینه مفسران میگویند که اگر انسان خداوند عبادت کند، پرستش کند، برای چی؟ برای که مرا ثواب تید، برای مرا ثواب تید یا از عذابش مرا نجات دهد. مفسران میگن تو غلط کردی، زیرا اگر تو خدا را عبادت کنی که تو را ثواب تید و از عذابش دور کند، پس خدای تو همون ثواب و همون عقاب است. تو فقط عبادت را نه برای به دست آوردن ثواب، نه از عذاب دور شدن، فقط برای رضاگی خدا بکن. محمد عمر سربازی در کتاب شمشیر بران خود میگوید به سه قسم تقسیم می شود: عبادت قولی، عبادت فعلی، عبادت مالی. چگونه که در شب قدر این سه عبادت اقرار شده بودند: التحیات لله والصلوات والطیبات. برادران عزیز و گرامی، التحیات لله والصلوات والطیبات، این عباره زیبا دلالت بر این دارد که عبادت به سه قسم تقسیم می شود: یکی قولی با زبان، یکی فعلی با جسم، دیگر مالی که با صرف مال. و هر سه این عبادت هم ببینید که التحیات لله والصلوات والطیبات. ببینید حتی اقرار بر همین است. ما اقرار میشویم که پروردگارا ما را عبادت زبانیمان چگونه که یاد تو را میکنیم، عبادت بدنیمان چگونه که همیشه در عبادت تو، در خواندن نماز، عبادت های بدنیمان و همچنان در صرف کردن مالهامان لله، ما از برای تو بخشیدیم، ما اقرار داریم. در سوره بقره خداوند به پیغمبر گفت: قل ان صلاتی و نسوکی و محیای و مماتی لله رب العالمین لا شریک له و بذلك امرت و انا اول المسلمین. برادرای عزیز و گرامی، خداوند به پیامبرش بگفت: قل، بگو ای محمد، ان صلاتی، نماز من، یعنی همه انواع نماز، چی 5 وقت نماز باشد، چی نماز تهجد باشد، چی شکر وضو باشد، هر نماز که نباشد، بگو نماز من و نسوکی و ذبیحه من، قربانی من، و محیای و مماتی، زندگی من، مرگ من، لله رب العالمین، خاص برای پروردگار است. خاص برای پروردگار است. لا شریک له، همان پروردگاری که هیچ شریک ندارد. و بذالک امرت، و بگو ای پیامبر من خداوند را برای خالص عبادت کردن امر شدم. یعنی من موظف هستم، من وظیفه‌دار هستم و همچنان سپارش از جانب خدا بر من این است که نماز من، ذبیحه من، حیات ممات من باید از برای پروردگارم باشد. برادرای عزیز و گرامی، وقتی پیامبر که و بذالک امرتو، وقتی پیامبر که با این امر شده باشد، پس ما هم با همین امر شده ایم که ما نیز پروردگار مانه خاص برای رضاگیش پرستش کنیم، بندگی کنیم. بعد در عبادت های ما و شما برادرای عزیز یگان غرض، یگان خودنمایی، یگان نیتی ناخوب وجود نداشته باشد. زیرا وقتی اگر شما در عبادت هاتون میده ترین اگر چیزی را شریک آوردین، پس شما از او عبادت دست شوید که وای در پیشگاه خداوند هیچ قدر و قیمتی ندارد. ببینید پیامبر اعلام کرد یا ایها الناس، ای مردم، اخلصوا اعمالکم، عملهاتون خالص گردانید. ببینید خالص گردانید، خالی گردانید. فإن الله تبارک و تعال، زیرا پیامبر میگوید زیرا اینکه خدای بزرگ، خدای توانا، لا یقبل من الاعمال الا ما خلص له، زیرا پروردگار قبول نمیگرداند عملی را که اگر خاص برای او نباشد. هر یک عبادتی که خاص برای او نباشد، پس و هیچ قدر و قیمت و قبولیت در پیش خدا نداشته است. ما یک حدیث مشهوره که در تمام کتاب احادیث وقتی ورق اول میکشاییم میخوانیم با حدیثی که از ابی هریره روایت میشود، انما الاعمال بالنیات و انما لكل امرئ منه ما نوى فمن كانت هجرته الى الله والرسول فهجرته الى الله والرسول ومن كانت هجرته للدنيا يصيبها او امرأة ينكحها فهجرته الى ما هاجر الیه. پیامبر گرامی گفتند به درستی این که عمل وابسته به نیت است. برادرای عزیز و گرامی، عمل وابسته به نیت است. وقتی یک عملی را که شما میخواین انجام دهین، یک عمل شرعی، یک عملی که سفارش پروردگار است، وقتی میخواین که وی انجام دهین، در او نیت نیک شما و در او رضاگی خداوند شرط و ضرور است. ببینید زمانی که پیامبر گرامی از مکه مکرمه صحابه های پیامبر وقتی هجرت میکردن به سوی مدینه، پیامبر چیشان گفت؟ گفت فمن كانت هجرته الى الله والرسول فهجرته الى الله والرسول. کسی امروز به خاطر خدا و رسول خانه و در خود ترک میسازد، از زن و فرزند خود پشت میگرداند، به سوی مدینه به سفارش پروردگارش میرود، اینها پس هجرت کردن از برای خدا و رسول. و اگر ای مردم شما هجرت کنین به خاطر آنه که در مدینه صاحب مبلغ و پول شوین، یصیبها، شما را همون نیتتان خدا میتید. یعنی شما نیتی هجرتی به سوی خدا و رسول نه، بلکه به سوی دنیا دارین، خدا از دنیا میتتان. او امرأة ینکحها، یا اگر شما گفت سفر کنین، هجرت کنین، وطنتان ترک سازین و مدینه روین، به خاطر که در مدینه زنهای زیبا هست، Шумо онҳоро никоҳ карда гирен, шуморо Худо мувофиқи ҳамин ниятон ҷазо метиҳад ки шумо нияти зан гирифтан доред. Пас пайғамбар гуфт фаҳиҷрату ила ма ҳоҷара илай, ҳиҷрат кунед. Гуфт ҳар кадомед ки бо кадом нияте ки ҳиҷрат мекунед, Худованд мувофиқи ниятон шуморо подош метиҳад. Пас бародарони азиз ва гиромӣ, аз ин маълумотҳо, аз ин оятҳои Қуръон, аз ин ҳадисҳои Расули Акрам бармеояд ки ҳар як амале ки мо мекунем бояд ки вай холӣ аз риёву холӣ аз ҳар чизе бошад. Ҳар чизе дар зеҳни ту аст, аз ӯ холӣ бошад. Фақат дар зеҳни ту ризогии Худо бошад, фақат дар зеҳни ту хос барои Парвардигор бошад. Дар اهل علوم غزالی حکایه میارد که مرد میگوید به پیش تپه های از ریگ میگذشت، تپه های کلان کلان از ریگ، و در خود همون گذرگاه همین انسان مردم میگد حیات به سر میبردن که بسیار فقیر بودند، بسیار نادار و بی‌شرایط بودند. بعدا این مرد میگوید در نیت خود گذرانید که پروردگارا اگر همین تپه ها، همین تلهای ریگ اگر طعام میشدند، هر آینه این را من در همین مردمی بی‌شرایط و همین مردمی که خیلی در حالت فقر گرفتارم به اینها تقسیم میکردم. میگوید با پیامبر همون زمانه گفته شد که با فلانی برسان که خداوند برای این نیت، یک حسن نیت، یک نیت نیکه که تو در برابر این بندگان خدا کردی، خداوند در نامه اعمال تو ثواب همین قدر طعام در راه خدا خیر کردن نویسان. یعنی انسان با نیت نیکی که در دل خود میگذراند، زین خاطر است که نیت المؤمن خیر من عمله، نیت مؤمن بهتر است از عملش. اگرچند در نیت خود یک نیت خاص از برای پروردگار نیت میکند، ولی اگر در همون نیت خود مشرف هم که نشود، خداوند موافق همون نیت برای او بنده خود چه ثوابش را نصیب میکند، رضاگی خودش را اعلان میکند. یحیی ابن معاذ میگوید از عمل عیب را جدا کردن معنای ای را دارد که عمل خاص از برای خدا می شود. یعنی در هر یک عملی که ما اگر خاص برای خدا نکرده باشیم یا برای رضاگی خدا نکرده باشیم، این عمل ما عیب دارد. و حضرت معاذ، حضرت یحیی ابن معاذ میگوید این عیب را از این عمل جدا کردن مانند این است شیری که در خون و در سرگین آلوده است. یعنی اگر ما نماز به خاطر یگان خودنمایی یا جمعه آمدن به خاطر داناندن یا در این آمدن مان یگان مقصدی غرضناک داشته باشیم، پس این عبادت ما با خون و با همو سرگین ها آلوده هستند. یعنی این عمل ما عمل پاک و تازه که از او ما بندگی ما را افاده کند یا قدر ما را بلند کند، این از جمله اون عمل ها نیست. میگوید خداوند اگر بنده را بد ببیند به او سه چیز میدهد ولی سه چیز دیگر را میگیرد. کدام بنده را که پروردگار اگر بد ببیند سه چیز برای او میدهد و سه چیز دیگر را میگیرد. یکم، برای او صحبت صالحان نصیب میگرداند ولی قبولش را از او میبردارد. برادرای عزیز، صحبت صالحا هم بسیار نعمت گرانه، بسیار نعمت قیمته. زگردی دامنی پاکان شوی پاک، دکان صابونت اینجا مجوزاک. صحبت صالحان، نشست مجلس های خیر، این چی است؟ این میگوید مثالی در یک دکان صابون فروشی، چگونه که صابون کمبود و چرک بدن ما را دور میکند، صحبت صالحان این گناه های ما و شما را شسته نابود میکند. ولی امروز بسیاری بنده های خدا از صحبت صالحان بسیار دور هستیم. هر جایی که پند و نصیحت است، ما و شما خیلی و خیلی گریزان هستیم. ما و شما کم ذوق داریم، کم شوق داریم. امروز الحمدلله که این شرایط هایی که خدا برای ما و شما داده است که هر یک خاندان میتواند که در هر یک معرکه خود پند و نصیحت آراسته کند. ولی افسوس که امروز ما و شما یا ذوقی نداریم یا به میده ترین بعضی همین پیشنهاد و سخنهایی که از جانب خواه فرزندمان میشود، خواه زنمان میشود، خواه یگان با فشار دهنده دیگر در بالای سرمان داریم از او میشود، در ما از کار خیر پشت میگردانیم، میترسیم. حالا که ما امروز قانون داریم، ما امروز حق داریم که من وقتی بچه من خانه دار میکنم، دختر من خانه دار میکنم، صحبت یا برای دعا دادن فرزندهای خود هر کسی را از اهل علم میخواهم میارم در حق فرزند من دعا میکند، برای فرزند من پند و نصیحت میکند. ولی از این نعمت ما و شما امروز دوریم. آنچه از بالامان نابسته نمیدانم در او سوخاز و کلخاز یا شر کی است که مثال شما را یک آنچه یک قوق شبه دازد. آنقدر مؤمن های بی غیرتی هستیم که دیگر میگیم برادر عزیز میلش میلش، چیزی شما گوین ما همون. همین خانه ما، زن ما، بچه ما، دختر ما، همش ای تو بگیر، چیزی میخوای تو کردم بگیر. حالا که الله ذات غیور است، غیورا را دوست می‌دارد. ما کوشش کنیم ریزاگی پروردگار را دریابیم. خداوند هر بنده را بد می‌دیده، سه چیز می‌داده، سه چیز را می‌گرفته است. صحبت صالحا را نصیبت میگرداند، این خدادادی است، ولی قبول او را از تو میبردارد. این بد دیدن خدا نسبت توست که تو از او هیچ بهره نمیگیری. مثل که بسیاری صحبت هایی که ما در همین جمع در هر یک مسئله هایی که میگوییم، بسیاری از برادرای ما و شما گویا که همین یک ساعت در همین جا مجبور است که باید ایستد، دیگر برای او برداشت این مجلس، این صحبت ها گویا که نادرکار باشد. دوم، خداوند برای تو حکمت میدهد، علم میدهد، ولی صدقش میبردارد. سوم، خداوند برای تو توفیق عمل کردن صالح را میدهد، ولی در همون عمل صالح، در اجرا کردن عمل صالح تو ریزاگی خدا را در جستجو نداری. یعنی عبادت خالص از برای خدا نیست. عمل صالح انجام می‌یابد، مثل نماز میخوانی ولی نه از برای خدا. Рӯза ра мегирӣ, на аз барои Худо. Закота метӣ, на аз барои Худо. Пас ин маънои чиро дорад? Маъноеро дорад, ки Худованд тура бад мебинад. Бубинед сураи Ҳиҷр, бародарои азиз ва гиромӣ, Худованд хабар метиҳад: фахруҷ минҳа фаиннака раҷим. Парвардигор ба шайтон гуфт: фахруҷ минҳа, гуфт берун шав. Минҳо замир ё осмон аст, ё биҳишт аст, ё ҳамон мақоме ки шайтон дар ҳамон ҷо буд. Худо гуфт аз ҳамин мақом дур шав. Гуфт ту малъуни, ту мардуди, ту марҷуми, берун шав, гуфт аз инҷа. فاخرج منها فإنك رجیم و إن عليك اللعنة إلى يوم الدین. خداوند گفت لعنت من گفت به تو باد ای شیطان تا روز قیامت. بیرون شو. گفت قال ربی فانظرنی إلى یوم یبعثون. و شیطان چی گفت؟ گفت پروردگارا، اکو از این مقام و منزلتون پیشم کردی، لعنت تا بالای من گذاشتی تا روز قیامت، خدایا خواهشم همین است که مرا مهلت ته تا روز قیامت، مهلتم ته. قال ربی فانظرنی الى یوم یبعثون قال فانک من المنظرین. خدا گفت تو تا روز قیامت مهلت داده شده ای، تو تا روز قیامت وجود داری. گفت مهلتش داد الى یوم الوقت المعلوم، تا آن زمانی که وقتش معلوم نزد خدا هست. قال ربی بما اغویتنی لأزینن لهم فی الارض ولأغوینهم اجمعین. و شیطان چی گفت؟ گفت پروردگارا، اکو مرا از پشت همین فرزند آدم که از این مقام و منزلتون پیشم کردی، اکو قسم به عزتت که من گناه را در نفس آدم، در چشم آدم چنان زینت میبخشم که وی پایبند من میشود و همه این فرزند آدم را لأغوینهم اجمعین، همش گمراه میکنم. برادرای عزیز و گرامی، شیخ سعدی میگفت فغان از بدیها که در نفس ماست، که ترسم که شود زن ابلیس راست. فغان از بدیها که در نفس ماست، که ترسم زن ابلیس شود راست. می ترسم به سوی پروردگار که همین گمانه که شیطان کرد که همه فرزند آدم در اغوا می اندازم، گمراه میکنم، مبادای گمانش راست نبراید. الا عبادک منهم المخلصین. لیکن ببین شیطان چی گفت؟ مگر گفت من گمراه کردن نمیتوانم، در اغوا انداختن نمیتوانم. کی را؟ آن بندگانی را که عبادتشان خاص برای راضیگی تو باشد. ببینید گمان شیطان، قسم شیطان که من گناه را امروز در چشمشان زینت میبخشم، نفسهاشان مایل به سوی گناه کردن میکنم، ولی الا عبادک منهم المخلصین. یک شیطان گفت مگر همون بندگانی را که خاص برای تو عبادت میکنن، آنها را هیچ وقت من گمراه کردن نمیتونم. منهم المخلصین. قال هذا صراط علی مستقیم. پروردگار گفت همین از گفت آن راه درسته که باید بندگان من اختیار کنند. مقصد همین راهی که عبادتشان خاص برای پروردگار باشند، همین راه را انتخاب کنند، اینها از اغوای تو و از گمراه کردن تو نجات میابند. حتی در دوامش خداوند گفت الا عباد لیس لک علیهم سلطان الا من اتبعک من الغاوین. خداوند گفت هیچ وقت تو بالای بندگانی که اونها خاص برای پروردگار عبادت میکنن، هیچ وقت تو بالای اونها تسلط پیدا کردن نمیتونی، تو بالای اونها رهبری کردن نمیتونی وقتی اگر عبادتشان خاص از برای پروردگار باشه. برادرای عزیز و گرامی، حتی که در موعظه کردن، حتی در پند و نصیحت کردن، اگر خاص برای خدا نباشد، حتی همین پند و نصیحت، همین امر معروف نتیجه نمیبخشد. اگر همین میکروفون که امروز در دست من است و همین میکروفون در دست امروز هزارها برادران ما و شما هستند، اگر همین میکروفون و همون گفته های ایشان خاص برای خدا نباشد، گفته های ایشان 1 ساعت نه 10 ساعت که گویند نتیجه نمیبخشد، هیچ نفع نمیارد، هیچ فایده نمیبخشد. تا اگر خود واعظ، خود گوینده خالص از برای خدا اگر به گوش مردم نرساند، از دست او کسی هدایت نمییابد. ابولیث سمرقندی میگفت برای موعظه کردن برای کسی که این میکروفون میدارد یا در بین مردم میخواهد که موعظه کند، 5 چیز ضروری است. تا اگر همین 5 چیز نداشته باشد، او حق موعظه در بین بنده های خدا ندارد. میگفت ابولیث سمرقندی در کتاب تنبیه الغافلین خود میگد اینا چی است؟ یکم میگد عالم باشد. یکم کسی که به مردم باید پند و نصیحت کند، سخن خدا را رساند، از منکرات شرعی اونها را آگاه کند، خود عالم باشد. پس معلوم است که آدمی که جاهل باشد، نادان باشد، وای دیگر در رسانیدن خیلی کندی ها میکند، خیلی نارسایی ها دارد. دوم چیزی که برای واعظ لازم بوده است، ابولیث سمرقندی میگوید این که ملایم صحبت کند، هیچ وقت در صحبتهای خود درشتی را راه نتید، زیرا خداوند در قرآن در سوره زنبور ادعو الی سبیل ربک بالحکمت والموعظه الحسنه میگوید. دوم ملایم و نرم به گوش مردم سخن خدا را رساند، در صحبتهای خود حقارت و تحقیر و ملامت و مذمت راه نتید. سیوم حضرت میگوید صابر باشد، یعنی در همین راه صبر کننده باشد. چهارم آن چیزی را که به گوش مردم میگوید خود عمل کننده باشد. برادرای عزیز، خود عمل کننده باشد. پنجم دعوتی که میکند خاص برای رضاگی خدا و عزت یافتن دین باشد. اگر همین 5 چیز ابولیث سمرقندی میگوید در هر کدام شما وجود داشته باشد، به مردم پند و نصیحت کنید، مردم را راهنمایی کنید، در هدایت مردم سبب شوید. ببینید یکی از همین علامت هایی که برای واعظ لازم است چی بوده است؟ خاص موعظه برای خدا و برای عزت یافتن دین باشد. قصه میارن در کتاب برادرای عزیز که در کتاب حتی ابولیث سمرقندی هم همین تنبیه الغافلین در حضرت یادآور می شود. میگه از زمان بود مردم یک درخت را پرستش میکردند، یعنی از همون درخت کمک طلب میکردند، از همون درخت یاردم طلب میکردند. خدا را شکر که امروز خیلی در مردم ما و شما این پرستش ها کم شدگی‌اند. مزارای لطبند گفته می رفتیم، هر یک لطه غدا را بستگی بودیم که از لطه های زیادی ما و شما همون درخت هم ای ذکر ماندن، همون هم قاق شدن، نابود شدن. حاضر الحمدلله که Гумони банда ҳамин аст, ки хеле мардум огоҳ шуданд, ки ийяка наъбуду ва ийяка настаъинро барои худ эълон карданд, ки Парвардигоро, ман хос тура ибодат мекунам ва ҳар гоҳ ки агар ҳоҷатум ғалтид, ҳар гоҳе ки мушкилотум омад, ийяка настаъин, фақат аз ту кӯмак талаб мекунам, дигар ба касе муроҷиат намекунам. Беҳтарини ақида. Мардум дар гирди ҳамин дарахт ибодат талаб мекард, ибодат мекарданд, дуо талаб мекарданд, парастиш мекарданд. Ба ногоҳ дар ҳамон маҳалла як марди бо ғайрате будааст, ки бисёр муваҳид будааст, бисёр одами бо Худо рост будааст. Баъдан мегӯянд, овоз омад, ки эй ҳазрат, охир ту дар ин хона даромадиву ҷои намоза партофтай, шаву рӯз дар ибодатӣ, дарак дорӣ, ки ин мардум ҳама дарахта парастиш мекунанд, ино барои худ маъбуд дарахта эълон карданд. Охи айшоху дарахти ҳамун фақат гӯем об карда нӯшидаву шифо гуфта гаштанд. О ҷамъ ку, гуфт, ин ҷои намоз рав, гуфт, дар роҳи Худо хизмат ку. Гу ҳамчунон аст, гу ҳамчунон. Мега, табара гирифту баромад, табара гирифт, баромад барои нобуд кардани ин дарахт, то ки мардум дар зери ин гумроҳ нашаванд, рӯ ба сӯи Худо биёранд. Мега, дар аснои роҳ расид, ки албатта шайтон худша дар ҳама сурат медарорад ва он мардумам дар гирди дарахт шайтон албатта гумроҳ карда буд. Мега, пеши роҳша гирифт, гуфт: куҷо меравӣ, бандаи Худо? А ту медонӣ, ту фахри ҳамин маҳаллаи, а ту медонӣ, ки ҳазорҳо одам тура зиёрат меянд, ту чӣ қадар устози бузургӣ, ту шайхи мӯътабарӣ, ҳазорҳо одам дар пеши ту таъзиму эҳтиром доранд, а ту мегарди паям як гурӯҳи гумроҳ шуда ва паям як дарахт. Рав, гу, дар хонат ибодатта кардан бигир. Гу, на, гуфт, инам ибодат аст. Гуфт, ин мардума аз ин гумроҳӣ наҷот доданам ибодат аст, ин дарахтро аз бех решакар карданам инам ибодат аст. Дид, ки бисёр шайтон дид, ки ин одам қавӣ ирода аст ва ҳама гӯем хоҳишоташ ва ҳама гӯем нияташ хос барои Худо ҳаст. Баъдан гуфт: баъдан гуфт, шайтон гуфт, дид, ки намешавад, дар чеҳрааш, гуфт, нигоҳ мекунад, ки бисёри бисёр ризогии Худо ҳаст, миён мустаҳкам барои роҳи Худо бастагӣ аст. Гуфт: бо ман, гу, гӯштин мегирӣ, манам мағлуб мекунӣ, баъдан, гу, на мардум медонаву дарахт. Табара, мега, гузошт. Дар роҳи Худо ки буд, ният ки хос аз барои Худо буд, мега, дошт, мега, аз каштани шайтон гӯё ки як гӯдакеро, мега, тоб медод, зад дар замин. Шайтон дид, ки бисёр қуввати бузурге аст, барое ки ӯра Худо барои ӯ нусрат дода буд. Дарав чӣ гуфт? Дарав гуфт: э марди Худо, гуфт, биё як маслиҳат кунем. Дид, ки зӯраш намерасад. Биё як маслиҳат мекунем. Маслиҳат ҳамин, ки ту як одаме, гуфт, пойбанди ибодатӣ, барои ту ҳам ризқу рӯзӣ дар кор, барои ту ҳам чор танга дар кор. Биё, гуфт, хонаак дабра хоб кун, ҳар саҳар ҳамин се танга, се танга аз ман аз зери болишат бардор, се тангара гирифтан бигир. Чид мефора, гуфт, дигар мегарди, гуфт, гирди ҳамино худа ғам дода. Гуфт, рав, гуфт, хонада хоб кун. Бубинем, бо тари паёмбар гуфтанд: инна ликулли умматин фитна ва фитнату уммати алмол. Ҳар умматеро Худованд санҷиш мекунад, вале санҷиши уммати ман ба пул аст, ба мол аст, ба мол Парвардигор моро санҷиш мекунад. Имрӯз бид динҳои бегонаро бубинед, ба чор танга зардуштитон мекунанд, ба чор танга насронитон доранд, хоб, ба чор танга, гӯем, аз динтон баровардестантон, ҳамаш ба воситаи пулай. Баъдан ин марда, ки обид, гӯем, фирефта шуду гуфт: майлаш, ин фикри фикри наст. Омад мега дар хона киш ғалтид хоб кард, саҳар мехеза се танга таки таксариш да гирифт, гуфт хеле кори хуб. Рӯзи дуюмам ҳамчунон, рӯзи сеюм таксариро мебардорад, ҳечи нест. Ҳа мега дин моро фиреб дод, мега тавара мегирам мебирояд. Мерад ки дар роҳ шайтон рӯбарӯ шай. Куҷо? Аммо дарахта канда мекунам. Аку ин дафъаша бинед ки ба хотири сум буд. Он дафъаи аввал ба хотири худо буд. Наҷота бинед, нусрата бинед, қадра бинед. Вале дуюм ки ба хотире ки норасоии пул буд, ба шайтон гуфт таварта ӯ тараф мон гуфт. Қатъи ман гуфт сар ба сар ша. Баъдан гуфт ту медонӣ ҳамун мардум. Ин дафъа дар дасти шайтон мисли кӯдак ҳамин шайх бозӣ мекард. Тав дод мегад зад шайха дар замин. Гуфти бачаҳо шайх айхандара сӯз шид дигар. Тамом дигар. Дид ки ҳеҷ қувваташ намерасад. Баъдан шайтон гуфт пас бигард, гуфт ба хонат бирав. Ту гу нияту табдил ёфт. Ту ҳамун дафъае ният карда будӣ ки хос барои худо ту наҷот меёфтӣ. Аку ин дафъа гуфт ту дигар наҷот намеёвӣ. Барои ҳамин агар аз роҳат намегардӣ ҳалокат мекунам. Бародарои азиз ва гиромӣ, ҳама вақт ният эътибор аст. Ҳама вақт хос ибодат ба хотири худо бошад. Мо иншоаллоҳ наҷот меёбем. Як ҳадисеро ки дар Насоӣ Моҷа хонда будум, барои шумо ина мехонем, ба ҳамин дуо мекунем. Ман ата фирошаҳу ва ҳува янви ан яқум юсалли мин аллайл. Мега як марде шаб хуфта нахонду, баъд омад мега назди ҷойгаи хобуш. Ҷойгаи хобуш омаду дар ҷойгаҳ ки хобуш дар омаду баъд аз он ан янвия яқуму юсалли мин аллайл. Сарша дар таксариш монду гуфт иншоаллоҳ гуфт соати 2 ё 3 шаб мехезам намози таҳаҷҷуд ма мехонам. Соати 10 буд 11 буд ки саракша монду нияташ соати 2 ё 3 шаб да хеста намози таҳаҷҷуд хондан буд. فغلبته عیناه حتی اصبح. میگه وقتی همون سرش که مان چنان خواب غلبش کرد که یک زمان چشمش میکشاید که صبح دمیده. پیامبر گرامی چی گفتم برای؟ کتب له ما نوى و کان نومه صدقه. برادرای عزیز، نیت ببینین. میخیزم شب نماز تهجد میخوانم. خواب بخیزه سحر بامدادم گذشته، صبح دمیده است. پیامبر گرامی گفت که کتب له ما نوى. ای بنده خدا غمگین نباش، تو که در اول شب نیتت خواندن نماز تهجد بود، خداوند ثواب همون نماز تهجد در نامه اعمالت نویساد، اگر چنده که خواب تو را غلبه کرد. و در دوام پیامبر گفتند که و کان نومه صدقه علیه من ربی. و این ساعتهایی که تو خواب کردی که نیتی نیک داشتی، خداوند در هر یک دقیقه او در نامه اعمال تو نویسان که تو از جمله آدمان صدقه کننده در راه خدا هستی. نیت و رضاگی پروردگار و نیت را خاص به سوی خدا گردانیدن چه نتیجه های خوبی دارد. خدا خواهد انشاءالله من این صحبت که خیلی صحبت حالی طولانی است، صحبت های خوبی هست، آیت های قرآن در این باب خیلی زیادن، حدیث های پیامبر، اینقدر برای شما میگویم دادرای عزیز، وقتی به سوی جمعه میآیین یا به سوی طهارت کردن میروین یا به سوی نماز خواندن یا هر عبادتی نباشد، فقط در دلتان رضاگی خداوند یاد کنید. فقط گوین چگونه ای که خداوند به پیغمبرش امر کرد، قل ان صلاتی و نسوکی و محیای و مماتی لله رب العالمین. Ҳамеша ҳамин ният мо ва шумо дар дилҳомон кунем, Худо хоҳад, амалҳои мо ва шумо дар пешгоҳи Худо қабул мешавад. Ва илло, қасам ба номи Худо, ман дар сураи чӣ буд, хонда будум, ҳамин саҳар як ояте дар рӯбарӯ шудам, аз сураи Фурқон будааст, ояти 23, ки Худованд гуфта будааст, ки ва ма ва қадимна ило мо амилу мин амал фаҷаалнаху ҳабаан мансура. Шумо агар амале кунену дар ӯ ризогӣ мара дар шумо дар наёбен, холис аз барои ман нагардонен, ҳабаан мансура, гӯ ҳамун чанге ки ра дар кӯча мебинен, хоке ки дар осмон мехезад, амалҳотонам мисли ҳамун хокбод мегардонам, ҳеҷ кадомша қабул намекунам. Бубинен, ҳабаан мансура. Намоз бихон, таҳаҷҷуд бихон, рӯза бигир, вале агар хос барои Худо набошад, мисли ҳамун хоке ки дар кӯча як бод мешавад, нобуд мешавад. Худо гӯ, амалҳотонам мисли ҳамун мегардонам ва дар назди ман ҳеҷ қадр қимат пайдо намекунед. Рубба соим лайса лаҳу мин сиёми илла ҷӯъ ва рубба қоим лайса лаҳу мин қиёми илла саҳар. Пайғамбара бинед, мега, бисёре аз рӯзадорое ҳастанд, ки ба ғайри гуруснагӣ ва ташнагӣ ба онҳо чизе намерасад. Мурод риёкоро, мурод худнамоё, мурод донондани мардум, ки ман рӯзадорам.